Ассалому алейкум, бародари азиз. Бародаро, мара дар дуруни фитабош кардесен ҳарун шудеса ки мегӯянд ки бокс дора. Не, алҳамдулиллаҳ бокс майла. Ҳозир ана камта барои воспаление, шамолхӯрдагӣ, барои ревматизм, барои бурсулоз, радикулит фитабошка беҳад хуба фоида дорад. Бародари азиз, ростиго агар пурсен ки шумо чӣ ҳис кардесен, бовар ки роҳат кардесам, роҳати ҷун. Ҳамин ба вақте ки вақти воспаление нами бадани инсон баданаш нам мегирад, айри шамол мехӯрад, баъд нам мегирад. Вақти нам гирифтагӣ агар мо тавобат накунем, баъд ососа воспаление остахондроз баъд меравад. Ана вақти нами бадани одам мерояд ку ҳам сабук мешавад, ҳам истироҳат мекунӣ, роҳат. Бовар ки ан баданам хиёл мекунад ки ба кружка об рехта.